Poytaxti Tojikiston шаҳри Душанбе мизбони бозиҳои марҳилаи интихобии Ҷоми Осиё 2026 оид ба футзал дар гурӯҳи С мебошад. Аз 20 то 24 сентябр дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обии пойтахт 4 даста Макао, Камбоҷа, Ҷопон ва Тоҷикистон барои рохати марҳилаи ниҳоии Ҷоми Осиё 2026 талош мекунанд. Тими миллии футзали Тоҷикистон таҳти роҳбарии сармураббии Пайрав Воҳидов марҳилаи охири омодагиро ба ин бозиҳои муҳим доир намуда истодааст. барои машқҳои дастаҷамъона ва иштирок дар марҳилаи интихобии Ҷоми Осиё ситоди мураббиёни кишвар 14 футзалбоз аз ҷумла 3 дарвозабон ва 11 бозингарро даъват карданд. дар байни даъватшудагон на танҳо намояндагони тимҳои Суперлигаи Тоҷикистон, балки 2 легионер низ ҳунарнамоӣ доранд. Идрис Ёров ва Баҳодур Хоҷаев, ки дар тими Оилстари Ӯзбекистон бозӣ мекунанд. тамринҳои тими миллӣ ҳар рӯз 2 маротиба баргузор мешавад. субҳ дар маҷмӯаи варзишии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва баъд аз нисфирӯзӣ дар Кохи Олимп, ҳайати мураббиён ҳар як тамринро бо диққат назорат карда, хатоҳои бозингаронро ислоҳ менамоянд. сармураббӣ қайд мекунад, ки чунин омодагӣ мунтазам имконият медиҳад, то даста бо тактикаи ягона ва стратегияҳои муосир ба майдон барояд. машқро аз рӯзи 12 сентябр оғоз кардем. дар як рӯз 2 маротиба машқ карда истодаем ва то рӯзи 19 тамрин мекунем. рӯзи 20 бозии аввал аст. ҳолати омодагии рӯҳонию ҷисмонишон ба фикрам хуб мешавад то бозии аввал ва чун ҳар вақте ки барои ватан миллат аз тими мунтахаб бозӣ мекунӣ, ҳама фикр ҳама ваё бояд дар ин бозиҳо бошад ва мо бояд кӯшиш кунем ки дар майдони худ як бозии хуб нишон дода аввал ба ҳадафи асосии худамон ба давраи финалии Ҷоми Осиё ва як бозие нишон дода ки мухлисон аз мо розӣ бошанд. Таби мухлисонро болида карда тавонем. Хусрав Холиқназаров намояндаи тими Сомон дар ҳайати якачини кишвар мебошад. гарчанде ӯ қаблан низ ба тими миллӣ даъват гардида буд, аммо ин бори аввал аст дар чунин вохӯриҳои муҳим пироҳани тими миллиро ба бар мекунад. худи бозигар таъкид мекунад, ки ин имконият барои ӯ масъулияти бештар ва ангезаи тоза барои бозиҳои беҳтар аст. аз ҷиҳате ки дар пеш ва мавқеи пиёд бозӣ мекунам ва сармураббии тими Мунтахаб Пайрав Воҳидов писанд омад ва маро даъват кард ба Мунтахаб. ин як фазои гуфтигаку ногуфтанӣ аст. ин ҳимоят кардан миллати худро, ватани худро як ифтихор аст ба ҳар як шахс. асос мисол хеле шод ҳастем, тамрин мекунем саҳару бегоҳ, дар як рӯз 2 бор тамрин аст. тамринҳои хеле вазбин хуб, то ки дар бозиҳои интихоби Ҷоми Осиё тайёрӣ хуб бинем бо дастаи Ҷопон, Макао ва Камбоҷа. яке аз бозигарони номдори тими миллии Тоҷикистон Идрис Ёров имсол якҷоя бо Баҳодур Хоҷаев ба ҳайати Оилстари Ӯзбекистон пайваст. футзалбозони мо аллакай дар чемпионати Ӯзбекистон ширкат варзида шарафи бошгоҳи Оилстарро, ки шаҳри Бухороро намояндагӣ мекунад, ҳимоя намуданд. бо даъвати Федератсияи футболи Тоҷикистон бошад, ба ҳайати тими миллӣ ҳамроҳ шуданд. бозиҳои охири худро мо дар ҳайати дастаи Бухоро, Оилстари Бухоро гузарондем ва баъд аз он ба тими Мунтахаб пайвастем. аз рӯзи 11 якҷо ҷамъ шудем ва тамринҳоро сар кардаем. айни ҳол рӯзи 4 аст ки мо дар тими Мунтахаб тамрин мекунем. тамринҳо камтар вазбин аст. мо барои тайёрӣ ба бозиҳои Ҷоми Осиё тайёрӣ дида истодаем. тайёриҳо бад нест, ҳама дар ҳолати хуб қарор дорад бозингаро. айни ҳол ҳама хуб. мо ҷопонро медонем, бо ҷопон бозӣ кардаем, бори охир ки дар чемпионати Осиё бозӣ кардаем, бо онҳо мусовӣ кардаем. Макао ва Камбоҷаро бозии онҳоро айни ҳол намедонем ва онҳо дар чемпионати Осиё ягон бори иштирок накардаанд. мо онҳоро ҳамчун ҳарифи суст ба назар намегирем. ба ҳама ҳарифон тайёрии хуб дида ба ҳама як бозӣ мекунем.
фирӯз бегмуродов солҳо боз ба ҳайси беҳтарин дарвозабони кишвар шинохта мешавад. маҳорати баланди касбӣ ӯ дар чандин мусобиқаҳо нақши калидӣ бозида ба дастаи миллӣ пирӯзиҳои муҳим овардааст. дар гузашта бегмуродов 5 маротиба дар ҷоми осиё ширкат варзида таҷрибаи ғанӣ андохтааст. ин навбат низ ӯ яке аз умедҳои асосии тими миллӣ ба ҳисоб меравад. тайёриё хеле хуб аст. саҳар бегоҳ дар як рӯз 2 маротиба тамрин карда истодаем ва тайёриё хуб аст. бозигарони ҷавон одат карда истоданд, чунки ҳастанд таҷрибадорон ба онҳо кӯмак мекунанд. тамринҳо албатта 3-4 рӯзи аввал вазнинтар аст, мушоҳида карда мешавад, аммо баъд хубтар мешавад. хеле хуб тайёрида истодаем. ин охирин ҷамъомад аст. албатта ҳамон чизе ки буд, кадом бозигарони тайёр буданд, онҳоро ҷамъ овардааст ва ҳамин охирин тайёрӣ аст. чизе ки ҳозир мешавад, ҳамон дар бозӣ карда мешавем. чизе ки дар бозӣ бояд нишон диҳем, ҳамонро кор карда истодаем. бо даъвати сармураббии тими миллии футзали тоҷикистон Пайрав Воҳидов ба ҳайати даста дарвозабони тими сорокампания легионери эронии Саид Торобиде шомил гардид. ӯ дорои маҳорати баланд буда таҷрибаи кор бо мураббиёни сатҳи байналмилалиро дорост. ҳузури Торобиде дар ин марҳилаи муҳим ба дарвозабонҳои дастаи миллии кишвар кӯмак мерасонад. метавон гуфт ки дарвозабонҳои мо таҳти роҳбарии мутахассиси хориҷӣ боз ҳам маҳорати худро такмил медиҳанд. الان فکر کنم 5مین روز جمع‌شوی ماست. تمرینات رو تو 2 نوبت سحر و بگاه انجام میدیم. الحمدلله شرایط بازیکن‌ها همه خوبه، مخصوصا دروازه‌بان‌ها. با وجود اینکه شرایط تمرین‌ها یه مقدار سخته ولی کم نیاوردن. هم صبح خوب کار میکنن، هم بگاه خوب کار میکنن. با امید خدا که این نوید رو به مردم تاجیکستان میدیم که تو بازی‌های 20م، 22م و 24م یه عملکرد درخشان از دروازه‌بان‌ها ببینیم. همینطور که میدونید تاجیکستان تو این چند سال اخیر پیشرفت خیلی خوبی توی فوتسال داشته. از نتایجش تو جام ملت‌های آسیا رایابیش به جام جهانی مشخصه که این چند ساله تاجیکستان روی فوتسال خودش سرمایه‌گذاری کرده. با توجه به اینکه الان چند تا از بچه‌ها دارن بیرون از کشور بازی میکنن، با توجه به اینکه مربیای جوان اومدن کار میکنن، دانش خودشونو دارن افزایش میدن، من فکر کنم امسال بتونیم رتبه خوبی کسب کنیم تو جام، هم مقدماتی آسیا و هم خود جام ملت‌های آسیا. У него вариант сюда. Второй. Дуемыш. Здесь мы крутимся. Наоборот крутимся. Айстумуш. Вариант сюда. Сеймуш. Душанбе буда. Он выбегает, это на дальнюю. Пяткой. Зарба. Чор. Чор у нас спортинг будет. Ай кафу мы бьем. Пяткой я бью. Йотунда саймаш. Мы тест сделали, чтобы йотунда гирин. Резко мы оперативно. 5. Сюда. Пас. Омат. Нами упражнения кардим. У меня есть вариант. То мехмеза, и он забегает сюда, могу пропустить. Бью. 6. 6 закидушка будет. Закидушку мы сделаем по-другому. Блок мы когда гинем, дальний штанга там есть. Он блокирует его. Этот или этот без разницы. Лучше этот. Вот отсюда я должен бить. И ходишь-мы бьет. Длинный штанга. Фамо. Номзадҳо бисёр буданд, ҳозир бисёр хуб аст, номзадҳо бисёр шуданд. Мисол 4-5 сол пеш ин хеле имконият набуд ва номзадҳо барои тими мунтахаб беяд кам буданд. ҳозир марҳила ба зиёдтар шуда истоданд ва мо имконият дорем ки аз байни 2-3 бозингар ба як мавқеъ бозингарро интихоб кунем ки бисёр хуб аст ва ҳамон бозингароне ки дар ҳолати хуби ҷисмонию равонӣ буданд, дар ҳолати хуби бозӣ буданд, аз рӯи бозиҳои Суперлига ва аз рӯи бозиҳое ки санҷише ки дар Ӯзбекистон гузаронем бо дастаи Ӯзбекистон, аз ҳамон интихоб кардем бозингаронро. Ростӣ мехостем Комрон Алиевро даъват кунем, вале бозии охирашро тамошо кардам ва он ҳолате ки он бозие ки карда метавонад Комрон Алиев, ҳоле дар он ҳолат нест. Ба ҳамин хотир даъваташон кардем.
он бозе ки мо аз умед дорем он бозиро ҳозир нишон надода истодааст. Пас аз ҷароҳат бисёр душвор аст ба ҳамун ҳад чихе пештар бозӣ мекардӣ то ҷарроҳӣ беҳад душвор аст ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ ҳам аз ҷиҳати равғонӣ беҳад душвор аст вале ба фикрам ба контроли хеле вақт дар кор аст ки камтар вақт лозим аст ки ба он ҳолати пештараи худ биёяд. ҳайати пурра якачини футзали меҳам барои иштирок дар машқҳои дастаҷамона ва марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2026 чунин аст. дарвозабонҳо Фирӯз Бегмуродов аз тими Сипар, Фирӯз Бозмаҳмадов аз Сомон ва Нуриддин Ҷабборов аз дастаи Сорокампания, бозигарони майдон капитани тими миллӣ Дилшод Саломов, Бахтиёр Солеҳов, Самандар Изомов ва Муҳаммад Раҷабов ҳам аз дастаи Сорокампания, Некрӯз Идиев ва Насратшоҳ Исмоилов аз дастаи Истиқлол, Идрис Ёров ва Баҳодур Хоҷаев аз тими Оилстар, Муҳаммадҷон Шарипов аз дастаи Сипар, Умед Кузиев аз Амонатбонк ва Хусрав Холиқназаров аз тими Сомон мебошанд. аз Макао маълумот надорем. аз Камбоҷа як дафтар қабул дар як мусобиқа иштирок кард. мо ҳама бозиашро тамошо кардам. дастаи хуб аст, дастаи рақобатпазир аст. кӯшиш мекунем дар рӯзҳои наздик маълумот дар бораи Макао ҷамъ кунем ва як чизи асосия он аст ки барои мо аз ҳама ҳарифи сахттарин дар рӯзи 20 сентябр Макао мешавад. мо бояд ҳамин хел ба бозиҳо омода бошем. рӯзи 22 Камбоҷа ва рӯзи 24 дастаи Ҷопон. фазо хуб аст, бачаҳо хеле хубанд, дар формаи хуби варзишӣ қарор доранд. омодагӣ хуб аст, хеле мебинед машқҳо хуб рафта истоданд ва кӯшиш мекунем ки ба марҳилаи интихоботӣ роҳ ёбем. эҳсосот хеле хуб аст. хурсанд шудем ки дар тими миллӣ моро низ файрод карданд ва ният дорем ки бозии хуби худро нишон диҳем. аз ҳама мухлисо хоҳиш менамем ки биёянд бозиро аз наздик тамошо кунанд, дастгирӣ кунанд моро. дастгирии онҳо хеле лозим аст, муҳим аст ва як нерӯи дига мебахшад. Якачини футзали Тоҷикистон дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2026 дар гурӯҳи С бо тимҳои Макао, Камбоҷа ва Ҷопон сабқат мекунад. ҳамаи бозиҳо дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе баргузор мешаванд. агарчи натиҷаи мусбат дар ҳар се бозӣ барои мо муҳим аст, рақобат бо Ҷопон, қаҳрамони чоркаратаи Осиё, сахттар ва сангинтар хоҳад буд. бо эҳтимоли зиёд миллипӯшони мо барои ба даст овардани мақоми аввали гурӯҳ маҳз бо ҳамин тим мубориза хоҳанд бурд. қобили ёдоварист ки мунтахаби Тоҷикистон ва Ҷопон қаблан чандин маротиба аз он ҷумла дар ҷоми Осиё 2024 рӯбарӯ шудаанд. дар он мусобиқа дар гурӯҳи С дастаҳо бо ҳисоби 1-1 бозӣ карданд ки ин натиҷа ба Тоҷикистон имкон дод мақоми аввали гурӯҳро соҳиб шуда ба чорякфинал барояд, дар ҳоле ки Ҷопон қаҳрамони амалкунандаи Осиё тарки мусобиқа кард. طبق نظامنامه از نتیجه بازی‌های مرحله انتخابی از هر گروه دسته غالب و 7 تیم بهترین مقام دوم حق اشتراک در جام آسیا 2026 را به دست می‌آورند. مرحله نهایی مسابقه از 27 январ تا 7 فوریه در اندونزیا برگزار می‌شود. باوری داریم که یکاچین فوتزال تاجیکستان بدون مشکلی مرحله انتخابی را پس سر می‌کند. نتیجه مسابقه اخیر ما را به قوا و توان بازیگران دسته باور می‌کناند.